Инамҷа номи шумо агар дар нависагӣ бошад. С. На. Л. Д. Мягкий знак. Б. Ба. С. А. В. А. А. Ҳамин хелнависа шумо канали моро ёфтем, шабакаи моро. Машалла, гап надорам. О, хеле нестам. Шери нар гап. Просто ҳозир дар инҷа интернет нест ки. Ин бародар чашми нобино дорад. Дар орзуи мо буд, ки як бор калима ҳамсӯҳбат шавад, баракаи шуморо бинем, гап занем. Субҳаналлоҳ, бовар кард, 10 сол шид, хали мухлиса якум бора ман вохӯрдесам, дидесам, ки хай худаш гуфт, ки мо панҷ нафар нобиноем. Худамон, Парвардигор, шумо шифо ёфтем, чашмотун дид, масал, бино шид. Иншоалло, иншоалло. Кира мехоҳед аввал бинед? Аввал ҳами фарзандам, ростига. Фарзандатон. Фарзандот иншоалло солиманд? Шукри Худо. Оилатун? Ман. Акай Нурмаҳмад дар шаҳри Москва такси кор мекунад. Чор панҷ мошин дорем, мошинашо ҳозир нишон метем. Касе ки ҳуҷҷаташ тамом шуда, граница мерава, такси боваринок надорад, марҳамат, дар ин номеро занг занед. Акай Нурмаҳмад, номеро мо гап мезанем: +7 926 319 59 61. Акай Нурмаҳмада номеро дар рӯи навор ҳаст, занг бизанед. Иншоалло, айнои мо салом расонед, худо хоҳад, бо ягон чак арзон мекунад, иншоалло. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бовар кун, баъзе одамо, хориҷон, баъзе одамо чашм доранд, моро мухлисӣ намекунанд. Е, ман бовар Гап надорам. Қадар одаморо шумо шифо медодед. Иншоалло. Фақат муҷироро пеш то мебуд. Дар даст, оҳ, дар даст, оҳ. Сатихтам пас расла. Ай, машалло. Фаҳмида ки қрап-қрапа. Хеле овоз мефаҳмиди, қрап-қрап дар видео? О, да. Лечи бисёр крап-крап. Овозе ки як чи дод мезаданд, да. Акоз мебинем, худ дод мезани ё не? Ой, машалло. Бойс. Ой, бо. Дастро поён кун. Шаман. Ой, машалло. Самолет, ана ки самолет мешини бирам. Самолет. Ба орзу бахш биё. Биё, хоб кун. Ана ки ба орзуат мерасӣ таво. Акай Фирӯз, дастро. О. Аввалҷа хирдам. Ала, хеле самолетам хеле. Оп, сатихтам. Сатих. Нафас бу. Немурга. Машалло. Сатих самолет. Сахм, сахм, сахм. Бардах. Пошо дуруст. Бесизиш. Ач. Бойса. Бойчи. Амаша қиртиққум хеле. Чашморо ко, уши чашмо. Это подарка называется. О, подарка шами буда ки. Ана ки фаҳмиди, вақте подарка гуфтам, да ёдат биёрихта. Чикор ма? Ток зад? О, Анҷо тараф. Чизе буд, парид бирава филма. Додам. Кафтаршо парида мерафта. Иҷа тирза? О, тиреза. Ё телефони ман рация дорад. Группада бачаҳо гап задам, овоз шунидам. Уҷа тирезаро дидӣ? Аҳа. Машалло. Уҷа хеле ма фикр мекунам, ки рӯшан шида чашма. Мумкин, мумкин. Аке хеле ростига, акай вақте ман як бора намефаҳмам рӯшан шида шавад, пас агар ососа шавад, намефаҳмӣ. Агар резко бишавад, мумкин. Иншоалло. Уҷа метавонӣ ки ина уҷа либоста ёфтӣ. Машалло. Иншоалло. Рӯшидеса? Ростига, Уҷа майката ёфтеси, ту якҷо майката меёфти уҷа. Ростига, дар назарам дигар хел шидеса. Дар назар на, я Аллоҳ, шифо аз ҷониби Аллоҳ. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Ҳар кас ки ба ихлос пеши мо мебиёяд, Худованд дар ҳамон роҳ айхонаш ки мебиёяд, Худованд шифоро роҳӣ мекунад. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, Худо хоҳад. Ман ҳамин умедвор будам анҷо омадан. Иншоаллоҳ. Уҷа нигоҳ ки ҳамҷа рост омада, ки нотарсида рафти, либосто майкатакти пӯши. Шумо ҳозир ҳамин хеле ба голосовой мефаҳмед, не? Мегабайтам буд, нашида боша, агар бошад. Мегабайтон подписаться кардаги, а? Оз, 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 ака. Оз и гӯш кунам. Уҷа гап мезана? Машаллоҳ. Субҳаналлоҳ, ба Худо, хеле дар 10 сол шид, ман якум бор хеле мухлиса ёфтам, ки ба овоз мара тамошо мекардам. Не, ман рост гап, акай Бахтиёр, ман ба овоз гӯш дода накардам. Ина оз ман лайв ман назадш кардам. Ҳозир бисине, назадш мекунем. Ман мегӯям, ман тара тамошо чӣ мекунам, ман ҳайрон шудам, ки шумо чӣ хел. Не, ман фақат ҳамин читона мегӯш мекардам. Ютуб дуромадем, ютуб дуромадем, дальше. Ман овозтон гӯш мекардам, ана интернет ба фикрам ки буд чидага. Як халиш. Ёки чи ай? Иҷа антенна нест. Не, антенна нест. Антенна нест. Ман рост гап, ман шуморо хеле пеш гӯш мекардам. Баъд аки рости гап, ман хеле положение гӯш, ина шумо, бахшиш, шумо мисол ина чашмтон намебинам, вообще намебинам, не? Шумо ба голосовой овози мара гӯш менед, ягон халиша мефаҳмед, масалан? Аки рости гап, ман намедидам. Ҳами чанд одамоеро вақте ки дар пеши мебуромад, чанд бор тамошо кардам. Ай вақте ки ӯ Бахтиёре ки Шоҳиёр буд ку, ай вақте ки мақсадам проблемаи ӯ буромад, яке баъд задам ки шумо буромадем, дар ютуб пост додам, шумо ӯро дигар тамошо накардем, шуморо тамошо кардам. Шумо фақат ҳами ҳам гӯш мекардам, ки хай, шумо дар ҳамун Россия чанд касоро намедонам ба чӣ мезанед, ки тап тап шуд, тап бошад, одаморо меорам пештон, нолиш кардан мебиён, айсо дигар мегӯ ки раҳ бигард, бипар, бихез, дигар ҳамун ростига ба ҳамун. Шумо дилит қатъи ҳис мекардед, на? Дил қатъи ҳис мекардед, ки ӯ бемор чӣ хел буд, ози чӣ хел гап зани ҷигар хешида. Вай охирро меорам, гап задан наметавонад, мепурсиш, нимкола гап мезанад, вақте ки ҷавоб доданаш мешавад, дигар чахчах карда меравад. Баъд хай, вақт ман хеле проблемаи миён надоштам. Баъд рости гап, айнаи моҳи декабр ҳамин миёну маъиб шид. Хай, чанд уколо фармондан, хулоса пеши духтуро рафтам, гуфтам ки мақсад чи, остеохондроза чи. Остеохондроз ҳам дорӣ, протрузия, иншолло ба хайр. Ана баъд вақте ки ҳамин укол кардам, хай, нашид. Рости гап, ғам дод. Ман ҳозир қаи рафт гаштесам. Пеши як доктори дигар мегуфтанд, дар пеши хонамон ки Қамардин, агар шундаги бошем, чи Қамардин. О, баъд мерафтам, хе миёна чанд бор хе шикаста, не ки рости гап, ҳами нами дарди тарафи чапам ва гум нашид. Ина агар дроз бикашам, созма, не ки агар ки ҳамин раҳ бигардам ё росто бесим, не, уже росто нестам, уже дардш пайдо мешавад. Ба он хотир як бор пештон омадам, томография набуд, ки дар иҷа свет надоштем. Бо обратно наи духтур, ки дар иҷа ку Насим, обратно мара гуфт, ки томография надорӣ, намебинада. Рафтам шаҳр, томография кардам, ки дигар дерши наомада, як ҳафта гузашт, нав пештон омадам. Не ки ман ҳама ха мехостам, ки як бор шуморо. Гап нест. Шумо ҷо шинохтен овози мара, не? О, уже ҳаминҷа дар коридор овоз собуромад, сразу шинохтам, ки ана акай Бахтиёра. Шинохтем. Ҳозир шумо ягон грам намебинад чашми шумо? Не, хеле медонӣ чи, не, лампочкара рӯшаниша мебинам. Агар ки дар рӯшанӣ ягон одам бинам, хеле ранги сояворе. Сиёҳ. Шумо моро ба садои овоз дар ютуб тамошо мекунед, не? Гап надорем, бовар ки дар 10 сол якум мухлис дидам, ки ай овоз мара тамошо мекунад, ай овоз мара мухлисӣ мекунад. Як хел бародаро, ки чашм доранд, моро тамошо намекунанд, чашми бино доранд, тамошо намекунанд. Ман пеш вақт мехостам, ки ҳами мақсад хати шумо ҳамсӯҳбат шавам. Рости гап, як бародари дигар буд, хай, ӯра мақсад миёнаш дигар нашид, ӯ кор омад. Мехостам хати шумо ҳамсӯҳбат шавам, наметонистам, ки комментария бинависам. Дар он ҷои комментария телефони ман намедонам, аккаунт надорад, чӣ хеле ки наметонистам комментария. Ягон кас ёрдам мекард комментария нависидан? Не, ман комментария нависак нестам да шумо, наметонистам. Не, мисоли хай голосовой хати комментария. Агар хеле гугл ки комментария бинависам, метавонам нависта буд. Голосовой хати. О, ҳамаи ҳарфҳоро ина телефон гап мезанам, ина мақсад телефони шумо бошад, контакт медорам. Ага. Ина поиск. Не, гап нест, ама бовар кун, ама бовар кун, дига айх гап додам. Масалан, вақте ки ҳамин фарзандам яксола шид, соли 2018 яксола шид, масалан, раҳгард шид, фарёдш мекард, як қиш намегирифт, ки ҳамда вақте ки хатим бозӣ кард, як кинҷи шифоньер рафт, ма нафаҳмидам, надидимаш, ҳаминҷа шиштагӣ буда, ма фикр кардам, ки дар буд, берун рафтагӣ. Очаша вақте ки фарёд кардам, гуфтам, очаш посуда шиста, гуфтам, ки биё, ки бача ба фикрам берун рафта, ки гуфт, ки не, ҳаминҷа дар пешина, дар пешта. Ҳам ҳолата дигар вақте ки бачаро надидем, баъд уже дигар. Иншалла, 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 шумо, бародарҷон, шифо меёбед. Уже ма аллакай ҷо шумо аввал ки омадем, хеле ҳиссиёт уҷа торик буд. Ҳозир вақте баъди кори мо нигаҳ ки шумо уҷа футболкатон аҷа гирифтем, ки ма фикр кардам, ки шумо полный уҷа бино шудем. Не, рости гап, Полный бино шудем. Ман, рости гап, масъалаи ориентировка ҳамиса вақте ки нигоҳ кардам, ҳаминҷа чизи сафед буд, фаҳмидам, ки футболка не. Лекин ман ориентировка, шукри Худо, ориентировка хонагӣ, мақсад намедонам, ориентировка мехонам барои раҳ гаштан, ҳар рӯ рафтан. Рости гап, ман ориентировка хондам, баъд ҳамин 4-5 сол шуд, ки дар бозор савдо мекунам, уже хеле масъалаи раҳгардида мушкилӣ надорам. Хай, одами нобино да чанде агар ки 100% ориентирам дошта боша, ки мушкил ҳаст. Ба ҳам хотир, рости гап, ман ҳамин тез мехоҳам, ки ҳамин соз шавам, меём, проблемаш ҳал шавад, кор кунам, ки хеле дар зиндагӣ амну новари хона, рости гап, ман будам. Ба хотир. Ягон кас ёрдамат мекунад? Ягон рафиқат, хеш, табор, ҷуро? Чӣ хеле ёрдам, масалан? Масалан, нашуд барои зиндагӣ ёрдам. Ака, рости гап, хай, ака, масалан, ҳами вақтҳои Рамазон мешавад, хай. Агар кроме Рамазон чи, дигар рӯзо? Дигар рӯзо, ака, шукри Худо, ман худам вақте ки ҳамин кор мекардам, мақсад, ниёз ба ёрдам ҳеҷ кас надоштам. Рости, ман уже 2 моҳ шид, ки 2 моҳ зиёдтар шид, дар хона хобам. Хай, ака, ҳозир нашад, ҳеҷ ка намедонист, ки ман хеле, мақсад, миёну маҳибаи одамо намедонистанд. Ҳамн бачаҳои бозорам нафаҳмида буданд, ки ман миёну маҳибаи. Ҳам баъзе одамоеш, ки наздиктарак ман, ҳамво медонистанд, тамом. Хай, иншоалло, хай, агар ба аввалаш Худо, баъд сабаб шумо. Иншалло, иншалло. Бародаро, мухлисон, бародаро, ки азизен, масалан, шумо бора инқадр дастгирӣ кардем, инқадр дар ҳаққи мо дуо кардем, биё ҳама каса дар ҳаққи акай Фирӯз дуо мекунем. Ман дуо кунам, ки ман ҳамин мушкилим ҳал шавад. Иншалло. Бародаро, ки муҳоҷиранд, бо ба Худованд бо наздиктаранд. Муҳоҷир ба Худованд наздиктар мешавад. Дуош тезтар қабул мешавад. Иншоалло, иншоалло. Бародаро, бародаро, дар ҳаққи бародари мо дуо кунед. Бояд чигар бифаҳмед, ки бародарое, ки муҳоҷирен, инсоное, ки нобинанд, бо ба Худованд бисёртар наздиктаранд. Акай Фирӯзҷон, дар ҳаққи муҳоҷирот дуогӯ бошен, дар ҳаққи бародаре, ки фарзанд надоранд, Худованд соҳиби фарзандшон кунад. Иншоалло, ман дар ҳаққишон ҳама вақт дуо кунам. Рости гап, ман навороро бисёр дар Ютуб гӯш мекунам. Рости гап, ман ҳамин чи хеле одами дардорро дардор мефаҳмам. Ман, рости гап, ҳам кадомеша ки гӯш кунам, ман, масалан, нисбат чон ҳами чӣ хеле ки наздики хидматам, хеле тасаввур. Ба ҳаққи бародарое, ки бемор ҳастанд, дуо кунед, дуои шумо пештара. Иншоалло, ман дар ҳақшон ҳам вақт. Хоб, бародаро, паноҳтон ба Худо, Худованди гамонтон боша. Боқӣ дар паноҳи Худо, дастгира фаромӯш намекунем. То навораи оянда.